Нерӯгоҳи барқи обии Роғун бузургтарин иншооти гидроэнергетикии мамлакат аст, ки аҳамияти калони иқтисодию иҷтимоӣ ва муҳими стратегӣ дорад. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун иншооти гидроэнергетикиест, ки марҳилаи ниҳоии истиқлолияти энергетикии Тоҷикистонро таъмин намуда, метавонад барои минтақа низ садсолаҳо хизмат расонад. Тавре Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо изҳор доштаанд, нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар системаи энергетикии мамлакат нақши муассир дошта, метавонад ба тозагии обанборҳои поёноб мусоидат намояд ва давраи хизматрасонии нерӯгоҳи барқи обии Норакро тӯлонитар созад. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар шарқи Тоҷикистон дар масофаи каме беш аз 100 километр дуртар аз шаҳри Душанбе ҷойгир шудааст. Бунёди ин нерӯгоҳ натиҷаи азму талошҳои созанда ва иқдому ташаббусҳои беамсоли давлатдории Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нангу номуси волои ватандории ҷавонмардони ин сарзамини аҷдодӣ мебошад. Агар кӯшишҳои Пешвои миллат, бузургии Пешвои миллат, ҷасурии Пешвои миллат агар намебуд, мо имрӯз умуман дар бораи Роғун, на танҳо сохтмони Роғун, умуман дар бораи Роғун ҳарф зада наметавонистем. Барои он ки мо ҳоло намедонистем, вақте ки Роғунро оғоз намудем, маблағро чӣ хел дарёфт мекунем, чӣ хел фаъолият мекунем, барое ки медонем, ки бюҷети ҷумҳурӣ дар кадом ҳолат буд. Ва ин ҷидду ҷаҳди пеш аз ҳама роҳбари давлат ва далерию шуҷоатии роҳбари давлат буд. Барои оғоз намудани нерӯгоҳи барқии обии Роғун, умуман нерӯгоҳи барқии обии Роғун солҳои 78 таҳия шуда буд ва пас аз он, баъд аз тарафи институти лоиҳакашии Ташгидропроект он лоиҳакашӣ шуда буд ва баъд аз ҳодисаҳое, ки ба истиқлолияти давлатӣ мо расидем, корҳо дигар идома наёфтанд. Аз соли 2007 мо корҳоро дар нерӯгоҳи барқии Роғун идома бахшидем. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун нахустин лоиҳаи бузурги гидроэнергетикие дар Тоҷикистон мебошад, ки бо имконоту иқтидори худӣ бунёд мегардад. Марҳилаҳои дигари корҳои сохтмонӣ дар ин нерӯгоҳ бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани агрегати якуми он анҷом наёфта, то ба марҳилаҳои ниҳоӣ, яъне бо иқтидори пурра ба кор даровардани ин иншооти муҳим идома меёбад. Мо дастгоҳи пӯшидаи тақсимкунандаи элегазиро пурра ба итмом расондем, яъне ки он барои шаш агрегат хизмат менамояд. Дар мо аз ҳама муҳим он аст, ки бо дастгирӣ ва ҳидояти бевоситаи ҷаноби олӣ ва кӯшишҳои он кас мо хати барқии 500 киловолта аз Душанбе то Роғун ба итмом расонидем, ки дар оянда дигар барои шаш агрегат фаъолият менамояд. Ва он ҳидояти ҷаноби олӣ ва он талабот ва он истодагарӣ ва серталабии ҷаноби олӣ буд, ки мо имрӯз ба ин рӯзҳо расида истодаем ва чархи аввалро ба истифода медиҳем. Ва дар оянда мо кӯшиш ба харҷ менамоем, ки мо боз се лоти дигар дорем, ки лоти якум ин барои асосан таҷҳизотҳои механикию электромеханикӣ, электрикӣ, ва лоти сеюм ин соҳили рости дарё аст ва лоти чорум соҳили чап аст, ки иншоотҳои асосӣ дар он ҷо ҳоло бояд сохта ба истифода диҳанд. Ва фикр мекунам, ки озмунҳо ҳоло идома доранд ва бо он ҷадвали корие, ки тасдиқ шудааст, марҳила ба марҳила мо ба истифода додани агрегатҳои Роғунро таъмин менамоем. Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дарки муҳимияти нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар рушду тараққиёти Тоҷикистон аз мардуми мамлакат даъват ба амал оварданд, ки ин нерӯгоҳро бо қудрату имконоти худӣ месозему ояндаи нурбори Тоҷикистонро таъмин менамоем. Ҳамин даъватҳои раҳнамунсози сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буданд, ки дар давраи сохтмон ва барқарорсозии иншооти нерӯгоҳи барқи обии Роғун беш аз 20 ҳазор сохтмончии маҳаллӣ ба ҳам омада дар атрофи нақшаҳои бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муттаҳид гардиданд ва дар бунёди ин иншооти стратегӣ нақши калон гузоштанд. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба майдони ҳақиқии нангу номуси мардуми тоҷик ва майдони набарди воқеии инсону санг табдил ёфт. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз лиҳози сохт ва таркиби сарбанд дар ҷаҳон беназир аст. Сарбанди он аз ҳисоби сангу маводҳои кӯҳии маҳаллӣ бунёд гардида беҳтарин садди обубанд дар ҷаҳон шинохта шудааст. Сарбанди нерӯгоҳи дигари бузурги Тоҷикистон, нерӯгоҳи барқи обии Норак ҳам амсоли сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун мебошад ва амалияи истифодаи нерӯгоҳи барқи обии Норак собит сохтааст, ки ин қабил сарбандҳо асрҳои аср бехатар ва устувор боқӣ мемонанд. Бо талаби ҷониби Тоҷикистон лоиҳаи бунёди сарбанди нерӯгоҳ аз ҷониби коршиносони байналмилалӣ аз ташхис гузаронида шуда бехатарии он тасдиқ гардидааст. Аз ташхиси байналмилалӣ гузарондани лоиҳаи сохтмони ин иншоот ҳам талаби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, то бехатариву манфиатоварии он барои Тоҷикистон ва минтақа дақиқ бошад. Сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳанӯз дар аҳди Шӯравӣ оғоз гардида буд, вале бо сабабҳои воқеаҳои маъмули солҳои 90-уми қарни гузашта ва аз байн рафтани ин давлати абарқудрат сохтмони ин иншооти гидроэнергетикӣ ба таъхир афтод. Дар замони ҳодисаҳои фоҷиабори солҳои 90-уми қарни гузашта аз тамоми корҳои сохтмонӣ то он замон анҷом дода шуда осоре намонд. Муносибати ноинсофонаи ашхоси алоҳида ва офатҳои табиии ҳамон солҳо майдони сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғунро ба харобазор табдил дод. Тавре таъкид гардид, давлати абарқудрати Шӯравӣ барҳам хӯрд ва Тоҷикистон дар гирдоби фалокатбори ҷанги шаҳрвандӣ дармонд. 8 майи соли 1993 бар асари селу обхезии шадид девори оббанд пурра хароб ва нақбҳову толори агрегатҳои нерӯгоҳ бо хоку лоёб пур шуданд. Ногуфта намонад, ки санаи 8 ва 9 майи соли 1993 дар натиҷаи боришоти зиёд ҳаҷми умумии пешдарғоти сарбанд 1 500 000 куб канда шуда ба иншоотҳои асосӣ, яъне нақби обгузари 1 ва 2, толори агрегатҳо ва толори трансформаторҳо даромада ҳамаи ин иншоотҳоро аз кор боз монд ва идома додани корҳоро хеле душвор намуд. Дигар на мутахассисони ташкилоту идораҳои махсусгардонидашудаи собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ ва на мутахассисони ҷумҳурӣ барои на танҳо супоридани иншоот, балки барои дубора эҳё намудани корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот бовар надоштанд. Ёд дорам, як гурӯҳ коршиносон, сармоягузорон ва шумораи зиёди намояндагони васоити ахбори омма аз Федератсияи Россия ба иншоот ташриф оварда аз корҳои ба анҷом расондашуда ва корҳои оғозгардида дида намуданд. Яке аз сармоягузорони бузург баъд аз ташриф ва дидани иншоот баён карданд, ки барои оғоз ва ба анҷом расонидани корҳо дар иншоот боз як Иттиҳоди Шӯравиро ташкил кардан лозим аст. Лекин маҳз иродаи қавӣ ва заҳматҳои ҳамарӯзаи муҳтарам пешвои миллат Ба мардум итминон дод, ки албатта зери роҳбарии ин шахси таърихӣ нерӯгоҳи барқи обии Роғун пурра дар муҳлатҳои муқарраргардида сохта ба истифода дода мешавад. Ба бахти миллати тоҷик фарзона фарзанд ва пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари пешгирию бартарафсозии оқибатҳои ҷанги хонамонсӯз ҳамзамон ба масъалаи таъмини пешрафту тараққиёти давлати тозаистиқлоли Тоҷикистон таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. Барои давлати тозаистиқлоли Тоҷикистон дар баробари ҳалли дигар мушкилоти иқтисодию иҷтимоӣ, яъне мушкилоте ки бояд сари вақт роҳи ҳалли худро пайдо мекард, ин таъмини истиқлолияти энергетикӣ буд. Ҳарчанд мушкилоти давлати навину соҳибистиқлоли тоҷикон дар ҳамон солҳо бениҳоят зиёд буданд, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай аз солҳои нахустини соҳибистиқлолӣ ба масъалаи таъмини истиқлолияти энергетикии мамлакат камари ҳиммат бастанд. Яке аз роҳҳои таъмини истиқлолияти пурраи энергетикии Тоҷикистон ин идомаи корҳои барқарорсозӣ ба сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун буд. Вале аз иншооти дар солҳои шӯравӣ бунёдгардидаи нерӯгоҳ тавре таъкид гардид, дигар осоре намонда буду бояд ҳама корҳо аз сифр оғоз карда мешуд. Ва ҳамин тавр ҳам шуд. Рисолати ҷавонмардӣ ва нангу номуси баланди ватандории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳнамои мардуми сарбаланди тоҷик дар бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун гардид. Ташхисҳои байналмилалӣ ва таҳлилҳои чандсола собит сохтанд, ки бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар минтақа беназир ва манфиатовар аст. Аз ташхиси байналмилалӣ гузарондани лоиҳаи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳам ба он хотир буд, ки бори дигар ба бехатарии ин иншоот эътимод ҳосил гардад ва баъдан қадамҳои устувор дар роҳи бунёди он гузошта шавад. Ҳолон ки дар аҳди шӯравӣ низ лоиҳаи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз ташхисҳои бузургтарин институтҳои тадқиқотии давр гузаронида шуда, эътимоднокии сохтмони он тасдиқ шуда буд. Таъкид кардан ба маврид аст, ки президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони шиддатнокии буҳронҳои ҷаҳонии иқтисодиву молиявӣ бо иқтидори ниҳоят ками корию техникӣ ва молиявӣ нахустин қадамҳоро дар бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун гузоштанд ва то мавриди баҳрабардорӣ қарор додани агрегати нахустини он тамоми корҳои сохтмониро бевосита назорат намуданд. Ҳол он ки дар оғози корҳои сохтмонии нерӯгоҳ дар аҳди шӯравӣ имконоти тамоми ҷумҳуриҳои иттиҳод истифода мешуду наздик ба 300 иттиҳодияву ташкилотҳои сохтмонии ин давлат дар пешбурди корҳои сохтмонии нерӯгоҳи барқи обии Роғун иштирок доштанд. Азму иродаи қавӣ ва нангу номуси баланди ватандории пешвои муаззами миллат дар сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳамин иқтидору тавоноиро марҳила ба марҳила фароҳам овард ва миллат дар ҳамбастагиву иттиҳод баҳри иҷрои азми сарвари ташаббускор сафарбар гардид. Вазифагузории ҷаноби олӣ дар назди тамоми мутасаддиён, сохтмончиён он буд, ки Роғун бояд бо сифати баланд сохта ба истифода дода шавад. Дар Роғун бояд таҷҳизотҳое бошад, ки садсолаҳо барои мардуми тоҷик хизмат намояд. Озмун гузарондем лоти 2, яъне ки лоте ки садди асосиро бояд сохта ба истифода додан, ба зиммаи дар озмун ғолиб омад ширкати италиявии Салини Импринҷилио. Ва ҳозир зиёда аз 80 ширкатҳо дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун фаъолият менамоянд бо зиёда аз 21 ҳазор кормандон ва мутахассисони таҷрибаи хеле баланд. Аз ин қариб 17 ширкатҳо аз хориҷи кишвар ҳастанд ва махсусан аз Аврупо ҳастанд, аз қариб аз тамоми давлатҳо ҳастанд ва хурсандиовар он аст, ки мутахассисони тоҷик кор карда истоданд ва таҷрибаи хеле бой доранд, зеро онҳо дар ҳатто сохтмонҳои нерӯгоҳи барқии обии Норак, Сангтӯда 1, Бойғозӣ, Сангтӯда 2 ширкат варзиданд, иштирок карданд ва таҷрибаи хеле кофӣ доранд. Барои эътимоднокии корҳои сохтмони сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба ҳайси пудратчӣ яке аз ширкатҳои маъруфтарини дунё, ширкати Салини Импрежилои Италия, интихоб гардид. Аз воқеаҳои таърихӣ дар даврони навини давлатдории тоҷикон ин лаҳзаи дигар сохтани маҷрои дарёи Вахш ва оғози бунёди сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун мебошад. То ба ин рӯзи саид расидан чӣ мушкилоти зиёд паси сар шуданд, ки дар ҳалли он нақши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон беандоза бузург аст. Мушкилоти молиявӣ, камбудии техникаю таҷҳизот ва билохира мутахассисони соҳа садди азму иродаи ватандӯстонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нашуданд. Баръакс, бо ҳалли ин мушкилот майдони сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба пойгоҳи омодасозии мутахассисони соҳа ва корзори ҳақиқии нангу номуси ватандорӣ табдил ёфт. Дар таърихи давлатдориҳои ҷаҳони муосир кам роҳбарони давлатҳое ёфт мешаванд, ки паҳлӯи коргарони оддӣ истода, дар бунёди иншооти амсоли иншооти гидроэнергетикӣ саҳм гузоранд. Азми ватандӯстона ва рисолати ҷавонмардию мардонагӣ ва нангу номуси баланди ватандории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ҳангоми иштироки бевоситааш дар дигаргунсозии маҷрои дарёи Вахш собит гардид ва умеду эътимоди мардуми тоҷикро ба фардои боз ҳам дурахшони Тоҷикистон қавитар гардонд. Ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд санаи 29 октябри соли 2016-ро фаромӯш насозанд. Маҳз дар ин рӯз муҳтарам пешвои миллат дар сари чамбараки булдозери пуриқтидор нишаста, ба дигар намудани маҷрӯи дарёи Вахш оғоз карданд ва тӯли қариб 2 соат дар сохтмони пешдарғоти сарбанд саҳм гузоштанд. Ҳар нафаре, ки ин лаҳзаҳои таърихиро тамошо мекард, аз чашмонаш ашки шодӣ мерехт ва ба муҳтарам пешвои миллатамон, ғамхори халқамон аҳсан мехонд. Аз ҳамин рӯз эътиборан бори дигар шаҳрвандони Тоҷикистон эътимод пайдо карданд, ки зери қаҳрамониҳои муҳтарам пешвои миллат нерӯгоҳи барқи обии Роғун сохта ба истифода дода мешавад, мардуми Тоҷикистон дар фазои сулҳу субот ва ояндаи дурахшони Тоҷикистон кору фаъолият мекунанд. Таваҷҷӯҳи доимӣ ва иштироки бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар корҳои сохтмонии нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва суҳбатҳои пайвастааш бо сохтмончиёну дар паҳлӯи онҳо буданаш рӯзи нурбори Тоҷикистонро ба мардум наздиктар сохт ва нахустин киловаттҳои барқи истеҳсолшуда дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба системаи энергетикии Тоҷикистон интиқол дода шуд. Фардои нурбори Тоҷикистон таъмин гардид ва мардуми сарбаланди тоҷик дар партави таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дигар рӯзҳои торик ва бенуру равшаниро нахоҳад дид. Пешвои муаззами миллат моро ба рӯзҳои саодатбору нурбахш расонд. Хушо бахти мо, мардуми тоҷик, ки чунин сарвару пешвое дорем, ки ҳастиашро ба ҳастии мо, қисматашро ба қисмати мо пайваста аст ва моро сӯи саодату комёбӣ пешвою раҳнамо аст.